Дар Сарраёсати Вазорати молияи Ҷумҳурии Тоҷикистон дар вилояти Хатлон мушовара оид ба ҷамъбасти натиҷаҳои иҷроиши буҷети маҳаллии шаҳру ноҳияҳои вилоят дар 6 моҳаи аввали соли 2024 баргузор гардид, ки дар он муовини вазири молияи Ҷумҳурии Тоҷикистон, муовини раиси вилояти Хатлон, сардори Сарраёсати Вазорати молияи Ҷумҳурии Тоҷикистон дар вилояти Хатлон, сардорони раёсат ва мудирони шӯъбаҳои молия дар шаҳру ноҳияҳо иштирок намуданд. Дар мушовараи мазкур иброз гардид, ки Сарраёсати Вазорати молия дар вилояти Хатлон дар якҷоягӣ бо мақомоти он дар маҳал ҷиҳати дар амал татбиқ намудани дастуру супориши Асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, Пешвои миллат, Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон, иҷрои супоришҳои роҳбарияти Вазорати молияи Ҷумҳурии Тоҷикистон, мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии вилояти Хатлон ва Қонуни Ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи буҷети давлатии Ҷумҳурии Тоҷикистон барои соли 2024 саъю кӯшиш намуда, дар нимсолаи аввали соли ҷорӣ корҳои муайян ба анҷом расонида шудааст. Зикр гардид, ки тибқи баҳодиҳии пешакӣ бинобар маълумотҳои омории вилоят, ҳаҷми маҷмӯи маҳсулоти дохилии вилоят дар давраи ҳисоботӣ ба 12,2 миллиард сомонӣ баробар гардида, афзоиши он нисбат ба ҳамин давраи соли гузашта ба маблағи 2,4 миллиард сомонӣ зиёд ё ин ки 102 фоизро ташкил додааст. Дар давраи ҳисоботӣ рушди иқтисодиёти вилоят аз ҳисоби афзоиши ҳаҷми истеҳсоли маҳсулоти саноатӣ ба 5,2 миллиард сомонӣ расонида шудааст, ки нисбат ба ҳамин давраи соли гузашта 5,1 фоиз, маблағи 252 миллион сомонӣ зиёд мебошад. Маҳсулоти кишоварзӣ 103 фоиз ба 11,4 миллиард сомонӣ, гардиши савдои чакана 120,3 фоиз ба 4,3 миллиард сомонӣ ва хизматрасониҳои пулакӣ 109,2 фоиз 1,3 миллиард сомонӣ таъмин гардидааст. Дар соли ҷорӣ ба муносибати ҷашни 35-солагии истиқлолияти Ҷумҳурии Тоҷикистон 6260 иншоотҳои ҷашнӣ ба нақша гирифта шуда, аз ин 3090 иншоот сохта ба истифода дода шудааст. Шумораи корхонаҳои саноатӣ 841 ададро ташкил намуда, аз ин корхонаҳои навтаъсис 40 ададро дар бар мегирад. Бояд қайд намуд, ки бо дар назардошти рушди воқеии иқтисодиёти вилоят, мувофиқи маълумотҳо барои иҷрои нақшаи қисми даромади буҷети маҳаллӣ дар нимсолаи аввали соли 2024 аз рӯи контингенти умумӣ ба андозаи 109 ва аз ҳисоби даромадҳои худӣ ба андозаи 105 фоиз таъмин карда шуд. Дар ин давра ба буҷет ба ҷои 1 миллиарду 88 миллион сомонӣ нақшаи пешбинишуда 1 миллиарду 93 миллион сомонӣ ворид гардидааст, ки нисбат ба нақша 5 миллион сомонӣ ва нисбат ба ҳамин давраи соли гузашта 147,5 миллион сомонӣ зиёд мебошад. Дар давраи ҳисоботӣ иҷроиши нақшаи андози иҷтимоии буҷетӣ дар сатҳи 102 фоиз таъмин гардида, ҳаҷми воридоти маблағҳо бо назардошти хароҷоти маблағҳои иҷтимоӣ ба 295,4 миллион сомонӣ баробар шудааст, ки нисбат ба нақшаи пешбинишуда 4,9 миллион сомонӣ зиёд мебошад. Иҷроиши нақшаи даромади буҷети вилоятӣ дар давраи ҳисоботӣ нишон медиҳад, ки ҳиссаи корхонаҳои калони вилоятӣ ба 101 фоиз баробар буда, ба буҷети вилоятӣ 65,7 миллион сомонии маблағҳо ворид гардидааст. Зикр шуд, ки барои пардохти фонди музди меҳнат ва дигар моддаҳои ҳимоятшаванда аз ҳисоби буҷетҳои маҳаллӣ вобаста ба воридоти маблағҳои даромад дар давраи ҳисоботӣ 1 миллиарду 348,2 миллион сомонӣ равона гардидааст, ки 83,8 фоизи хароҷоти пешбинишударо дар бар мегирад. Мавриди зикр аст, ки бо фармони навбатии Пешвои миллат, Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон аз 9 январи соли 2024 таҳти рақами 671 дар бораи тадбирҳои тақвият бахшидани сатҳи ҳифзи иҷтимоии аҳолӣ ва зиёд намудани маоши амалкунандаи вазифавии хизматчиёни давлатӣ, кормандони ташкилотҳои буҷетӣ, андозаи нафақа ва стипендия, музди маоши ташкилоту муассисаҳои буҷетӣ аз 1 январ ва аз 1 июли соли 2024 зиёд гардиданд. Дар идомаи мушовара масъулини мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии вилояти Хатлон суханронӣ намуда, аз ҷумла таъкид дошт, ки новобаста ба натиҷаҳои мусбат дар самти иҷрои нақшаи даромади буҷети маҳаллӣ, боз ҳам масъулини мақомоти молияи вилоятро лозим аст, ки ҷиҳати рафъи камбудиҳо ва ҳаллу фасли мушкилиҳои мавҷуда саъю талоши бештар намояд, зеро танҳо бо василаи ислоҳи камбудиҳо метавон дар самти ғанӣ гардидани буҷети маҳаллӣ, дарёфти манбаъҳои нави андоз, истифодаи самараноки маблағҳои буҷетӣ муваффақ гардид. Дар фарҷоми мушовара Мушовара намояндаи Вазорати молияи Ҷумҳурии Тоҷикистон иҷрои вазифаҳо барои фаъолияти минбаъдаи кормандони соҳаро муайяну мушаххас намуда, изҳор дошт, ки дар ин замина бояд камбудиҳои ҷойдошта бартараф ва дар ҳамаи шаҳру ноҳияҳои вилоят дар асоси амалӣ гаштани Қонуни Ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи буҷети давлатии Ҷумҳурии Тоҷикистон барои соли 2024 қисми даромади буҷетро дар 6 моҳаи баъдӣ пурра иҷро ва сарчашмаҳои нави маблағгузориро дарёфт намуда, бақияпулиҳо ба маротиб кам карда шаванд. Ҳамчунин таъкид дошт, ки яке аз масъалаҳои дигаре, ки таҳти назорати доимии роҳбарияти Вазорати молияи Ҷумҳурии Тоҷикистон қарор дорад, ин пардохти саривақтии маблағҳои пешбинишудаи коммуналӣ ва роҳ надодан ба пайдоиши қарз дар ташкилоту муассисаҳои буҷетӣ мебошад. Бо ин мақсад, дар асоси дастури роҳбарияти ҳукумати мамлакат ва Вазорати молияи Ҷумҳурии Тоҷикистон, ҷиҳати пардохти ҳаққи маблағи хизматрасониҳои коммуналӣ нақша ва чорабиниҳо тартиб дода шуда, вобаста ба ин раёсатҳои Вазорати молия дар шаҳру ноҳияҳо вазифа доранд, ки ҷиҳати пардохти саривақтии маблағҳои ҳаққи хизматрасониҳои коммуналӣ, аз ҷумла истифодаи қувваи барқ, об, гармидиҳӣ ва партовҳоро, ки аз буҷети маҳаллӣ маблағгузорӣ мешаванд, чораҳои иловагӣ андешида, ба қарздории он роҳ надиҳанд.